سلام علیکم. من ادم شریف O'zbekiston. نام من Ayub. Киёдора ки ним сол пеш Иқболи Чумо ва Кабири Курнамак дар эфир гуфта буданд ки 3 рӯз пас власти Российской Федератсия алиш мешава ва власти нав айму бахшиш мепурса именно ай назарёи террористои запрещено дар Российской Федерации и дар Ҷумҳурияи Ӯзбекистон ва мо ба ватан бармегардем. 3000 шакале ки дастгирӣ мекунанд именно группа бисёр экстремистҳоро ва назарёи террористои запрещено дар рефии Ҷумҳурияи Ӯзбекистон. шумо мара ҳамин пас занг мезадем. Исоқов Аюб, главный Курнамак ваъда дод. Ту чӣ кор мекунӣ дигар? Ман гуфтам бо шуморо ки Кабири шумо як саг буд, и саг мемонад. Барои Исоқов Аюбову никто буд, и никто мемонад. Ай баи ним сол гузашт. Чӣ ба шумо ба суханотон ҷавоб дода наметавонам. Ман мера парирӯз як хоине ки бизи май кам-кам бисёр чорамада мега уже пушаймон шудага мехоҳ ба ватан баргарда. Гуфта буд ки Исоқов Аюб, Кабири айти сахт хафа аст, эҳтиёт кун. Кабири хафа наша, ман меом пешот. Именно ман меом пешот. Ту хафагӣ ай пеш мебинӣ. Дар Европа меом. Прямой эфир мекунам. Гапи ман ҳамада дахл дорад. И группа бисёр экстремистҳо, и назарёи террористҳо, и дасти шакали дигаре ки имрӯз мегӯянд ки мо на назартием, на группа бисёре. Шумодан дахл дорад. Ман меом ба қарибӣ. ждат кунед. Лекин шумо Курнамако айтай юбка гап мезанед. Наму Европа меом. Намуҷа на Исоқов Аюб мегрезем. Ман худам боварӣ дорам. ждат кунед. хоинон.